کشوری میزبان یعنی کمیته оид ба корҳои дини тоҷикистон баёнот дод ки айни замон номаълум аст ки шаҳрвандони тоҷикистон кай ба зиёрати ҳаҷ рафта метавонанд. дар ин хусус раиси кумитаи дин Сулаймон Давлатзода 8 феврал дар конфронси матбуотӣ изҳор намуд. онҳо айни ҳол дар шаҳри Дубаи Имороти Муттаҳидаи Араб қарор доранд. ёдрас мекунем ки мамнуияти сафари ҳаҷ бо баҳонаи ҷилавгирӣ аз паҳншавии эпидемияи COVID-19 аз соли 2020 ҷорӣ шуда, сафар аз Тоҷикистон ба Арабистони Саудӣ барои адои маросими ҳаҷ мамнӯъ аст ва муҳлати мамнӯъ эълон нашудааст. дар навбати худ аксари тоҷикон талош мекунанд ки тавассути кишварҳои дигар ба зиёрати ҳаҷ бираванд. мо ҳам кумита ҳам моҳои декабр буд ҷиҳати ба танзим даромадани ҳамин раванд. Сулаймон Давлатзода кӯшиш кард ин мамнуиятро бо он асоснок кунад ки гӯё аз Арабистони Саудӣ то ҳол иҷозатнома барои адои маросими ҳаҷ гирифта нашудааст. ба гуфтаи ӯ маълум нест ки шароити сафари ҳаҷ чӣ гуна хоҳад буд. дар ҳамин ҳол ӯ нагуфт ки оё худи далели ин дархост аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон аст ё на. дар идома Давлатзода дар посух ба суол дар бораи маросими ҳаҷи умра гуфт ки дар моҳи декабри соли гузашта шӯъбаи онҳо ба Ситоди ҷумҳуриявии мубориза бо COVID-19 бо дархости иҷозаи рафтани шаҳрвандон ба ҳаҷи умра муроҷиат карданд. аммо ба гуфтаи Давлатзода хуруҷи як нави коронавируси омикрон ин равандро боз ба таъхир гузошт. мусоҳиби хабарҳо блогнависи тоҷик Абдуллоҳ Аббосов дар ин бора изҳори назар кард. бо баъзе сабабҳо ибодати ҳаҷ ҳамеша мақомати тоҷикро ба хашм меовард. мардуми Тоҷикистон кӯшиш мекунад ки то ҳадди имкон зиёрати ҳаҷро анҷом диҳанд, вале режим бошад баръакс ба ҷорӣ кардани маҳдудиятҳои гуногун аҷибу бемаънӣ аз ин ҷилавгирӣ мекунад. ҳатто дар кишвар то синни соли муқарраршуда адои ҳаҷ дар сатҳи қонунгузорӣ маҳдуд карда шуд. ба шахсони то 40 сола адои ҳаҷ манъ аст ва албатта пандемияи имрӯза COVID-19 низ ҳамчун як сабаби дигари маъни зиёрати ҳаҷ истифода бурда мешавад. кишварҳои дигар кайҳо боз ба шаҳрвандони худ иҷозат доданд ки зиёрати ҳаҷ намоянд, яъне дар он ҷо тамоми маҳдудиятҳо бардошта шуданд. режим имкон қадар кӯшиш мекунад ба вазъи эпидемиологӣ такя карда то ин маъмуниятҳоро то ҳадди имкон тӯл бикашад. ҳамин ҷода гуфтам очта ноумед кард. ту чӣ ҷавоб медиҳӣ? бигзор мо я рӯӣ кинем, баъд ту медонӣ ҳамун тилот медона. гуфтам ҳамин гапа гуфтам онҷо.